ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони канали Сауду ТВ 01. Ҳама каса созен хубен? Саломатиётон, вақтотон хушай? Зиндаву сарбаланд бошен. Имрӯз 6 октябр соли 2025 12 дона хона ҳастад ки пешкаштон мекунем. Бисёраш аз душанбе дӯстони азиз навора то охир тамошо кунед. Дар рӯи экран фақат рақамҳои соҳибхонаҳои броя, адресҳоро бачаҳо фақат мефаҳмонем. гӯш кунед, фақат адресҳоро мефаҳмонем. рақамҳои ҳар як соҳибхона рӯи экранда баромадагиаст. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Реклама ка фурӯш намегузорем. Дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram. Баъдан дӯстон Telegram канал кушодагиам. Силкаш дар таги комментария ҳай. Бидурен хонаҳоро шумо агар дар YouTube тамошо кана натонен, аз Telegram ба ҳазур тамошо мекунед. Бо хушок абзор кагим бинем бачохтон. ассалому алайкум дӯстони азиз, одамоне ки аз YouTube наворҳои Сауду ТВ-ро тамошо карда натонистистен. Ман Telegram канал кушодам. Силкаша дар таги комментария ҳамин видео мегзорам. гузарен дар Telegram канал хона, замин, мошин, чӣ молу маҳсулот ки Сауду ТВ дар YouTube мегзора ҳамиҷа мегзорем бачаҳо. гузарен тамошо кунед. бародарое ки дар Москваский област кор мекунен, фаъолият мекунем. борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаҳо азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаҳо азиз. бор бурда мешавад. душанбе, ваҳдат, ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Сауду ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон мегзарем ба якумин квартираи фурӯшӣ равонкардагӣ. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон ай. 50-солагӣ ноҳияи Ёвон, кӯчаи хоб Қурбон Каримӣ, Карим Қурбон ай, ҳамуҷа хулас қарор дорад. духонагаҳ ай, дорои 44 квадрат метр. духонагаҳ 44 квадрат метр. дом аслан 4 этажа ай, хона дар якум этаж ай. соколни нест. якум этажа қарор дорад. наздикии хона мактаби 75, садики 11, магазин, масҷид ҳастай, масҷиди ҷумъахонӣ боз плюс ҳастай. хоб аптека ино хулас камбуд надорад. документҳо сатҳоиза, ремонт чихеле ки мебинен дараҷаи олӣ кардагӣ. ҳамин мехаренда зиндагиро сар мекунем бачаҳо азиз. ноҳияи Ёвон, 50-солагӣ, духонагаи 44 квадрат дар якум этаж. нархша бигирем 275 000 сомон ай. боз аз номи канали Сауду ТВ занг бизанен, бо арзонтон мекунам. рақамҳои соҳибхона дар рӯи экрани шумо занг зада маълумоти бештарша бигирен. лайкотона бимонен бачаҳо. ҳама каса лайк монен, дар канал подписатсия кунен. видео чӣ дора? якта лайк. ҳамин як лайк шумо дастгирии зур аз тарафи шумо барои мо мешавад бачаҳо азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки як хонага 45 квадрат, як хонага квартира 45 квадрат дар 8 этаж. чихеле ки дидесен ҳолати коробка назди мағозаи Ситорада қарор дорад. Ситора дар шаҳри Ваҳдат. дар шаҳри Ваҳдат назди мағозаи Ситора. хона ремонт надора бачаҳо. чихел мебинен ҳолати коробка ҳай. доми хоб мағозаи Ситора масоҳат 45 квадрат метр. ошёнаи 8, тирезаҳо тарафи мақсад беруна нигоҳ мекунанд. манзараи зебо. нархша 220 000 сум меган. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибхонада метонен занг бизанен, маълумоти бештарша оиди хона дӯстон бигирен. беҳтарин вариант квартираи зур. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки чихел мебинен ремонташ дараҷаи олӣ кардагӣ. 52 квадрат ай. дуҳуҷрагаи 52 квадрат метр.
дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. Дӯстон азиз, шаҳри Хуҷанд 32 микрорайон. хуб духонагаи 52 квадрат дар якум этаж фурӯхта мешавад. Якум этаж ки ҳастай дӯстон агарод дора. ҳами якум этаж ҳами агародаш ҳами хона дохил мештааст. камтарак агародча дора. как хонаи заминӣ ҳам қабулш кинем, фикр мекунем меша ҳам квартира ҳам хонаи заминӣ. маълумоти бештар занг занед, рақамҳои соҳибхонада. нархша 349 000 мега. духонагаи 52 квадрат, ремонтуш фасон 349 000 сомонӣ. шаҳри Хуҷанд. занг занед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ бача азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 35 квадрат дар ҳами дом. як хонага 35 метри квадратӣ ки дар 8 этаж қарор дорад, савдо карда мешавад. хуб дӯстони ма бошен, ин квартира дар шаҳри Норак. аз Норак ҳам талабот бениҳоят бисёрай, ба ҳамон хотир мондем. хуб 35 квадрат, як хонага 8 этаж, нархша 205 000 сум меган. боз аз номи мо ки гап занем, худо хоҳад арзонтон мекунам. маълумоти бештар тариқи рақамҳои ватсапи соҳибхонада занг зада маълумоти бештарша бигиред. баъдан дӯстон барои реклама хона, замин, мошин, квартира чизе боша, дар ватсап мо дар аввал дар охир мондагиай. дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм ҳаракат када дар кӯтоҳтарин муддат савдо када бутем бача азиз. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. чӣ хеле мебинен, ҳавли стяжка ремонтош бад нест, шишроак ремонт кардагиай. хуб дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 2 сотих замин савдо мешавад. детериторияи хуб шаҳри Турсунзода дар регари Пешина, саркор коммунада ҷойгир шудагия бача азиз. ҳавли дар коммуна саркор ҷойгир аст бо ҳама шароитошай. дорои 3 дар хона, масоҳати 2 сотих замин савдо мешавад. 350 000 сомонӣ. агар аз мо гап занем, худо хоҳад бо арзонтон мекуна. рақамҳои соҳибхонада метонен занг зада маълумоти бештарша бигирен. аз мо навор кардан, аз шумо як дона лайк мондан, видеоро хушу тамошо кунед. адресҳои ҳар як хонара дӯстон мегем. маълумотҳои хонаҳоро нақл мекунем. рақамҳои соҳибхона рӯи экран мебурая, занг зада муомила кунед. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 90 квадратни метр, бениҳоят варианти зур, нархи дастрас. сехонагаи калон 90 метри квадратӣ дар 4 этаж. ихели нархҳо дӯстон редка мешавад. хуб 300 000 мега, 300 000 сомонӣ, 90 квадрат. рақамҳои соҳибхона мегзорем. занг зада боз маълумоти бештарша бигирем. мега ки дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дора. срочна сехонага квартира ба фурӯш гузошта шуд. хуб 300 000 сомон дар 4 этаж. маълумоти пурраша бигирем. баъдан дар таги комментария аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат, чандум этаж хона дар кор, таги комментарияда нависонда монем бача азиз. худо хоҳад навортон мекунем. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. ин дом бошад дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар ноҳияи Сино қарор дорад. духонагаи 43 квадратни метр бача азиз. духонага квартира, масоҳати 43 метри квадратӣ дар ноҳияи Фидавсӣ дар шаҳри Душанбе дар 6 этаж қарор дорад. фурӯшӣ дар Душанбе, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. ду хонага дар 6 этаж қарор дорад. об свети шаҳрӣ, канализатсияи шаҳрӣ, нарха бинен 315 000 сомон. агар аз мо гап занем, бо арзонтон мекуна. 315 000, 43 квадрат, поёни Корвон, кӯчаи Гравзавод. марҳамат дӯстон, занг зада пурсон шед. лайкотона монен, подписатсия кунен, фикротона таги комментарияда баён карда монем бача азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, ки дуҳуҷрагаҳай масоҳати 3 сотиқ заминай дар шаҳри Душанбе дар 9 километр қарор дорад. Бача азиз, Душанбе 9 километр баъди 12. Ина варианти зур боз барои зиндагии шоҳона. Духонага, якто вана, якто ҳоҷатхона дар 9 километр, масоҳати 3 сотиқ замин, ремонтҳои хона зур тайёр барои зиндагӣ кардан, шароитҳои хуби замонавӣ барои харид кардани хона. 350 000 сомон. Боз рақамҳои соҳибхона ахираш 4 та 7 метавонен занг занен. Ина қисмати иҷа ки ҷошай ба фикр мекунам душай. хоб занг зан маълумоти пураша акақати чахчах карда бигирен. Лайкҳоро монен, подписатсияро фаромӯш накунен. Мегзарем ба 9-мин квартираи фурӯшӣ. далши ҳама хонаҳои Душанбе. Бача азиз, якхонага квартира дар 2 этаж ки масоҳати 27 метри квадратӣ. 27 квадрата ине ки нархи дастрас. қариб ки таи 30 квадрат дар якум Советский дар шаҳри Душанбе. Рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо. ноҳияи Сино 1, доми меган Новостройка. Дом дар наздикии сари роҳ қарор дорад, пеши кабелни завод. Хона 2 этажа дар якум этаж, 2 этажа, 2 этаж якхонага, квадрат 27 квадрат. хона бо тамоми шароитҳош фурӯхта мешавад. наздикии домда боғчаи кӯдакона. 350 000 сомон нархаш. агар аз нӯи канали мо гап занед, худохоҳад бо арзонтон мекунад. марамад занг зада пурсон шед бачаҳо. 27 квадрат 350 000. мегзарем ба 10-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае, ки дар ҳамин дом қарор дорад. бародари азиз, якхонага квартира дар 10 этаж ки масоҳати 44 метри квадратӣ. Профисоюз, шаҳри Душанбе. хуб, ноҳияи Синои 1, Профисоюз, 18 этажни дом дар 10 этаж қарор дорад. якхонага, хуб, духонага кардагӣ. ҳайдусан азиз, боз кухнӣ дора. дом кирпични квадрат 44 квадрат. иҷозати ремонт дора. дар наздикии хона масҷиди Якачинор мега, супермаркети Ювар ҳастай. маълумоти бештар занг занед. 360 000 сомонӣ боз арзон карда мешавад. ина марамад достон, беҳтарин вариант ҳамроҳи соҳибхона занг зада бигиред. дӯстон, мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшимон дар ҳамин дом қарор дорад. нигоҳ кунед чӣ хел домҳои зурон. қисми дохили хонаҳом ремонтҳошон беҳтарин ремонт кардагӣ. нархи зурне ки беҳтарин нарх. якхонага квартира дар 6 этаж ки масоҳати 40 метри квадратӣ дар поёни Корвон, шаҳри Душанбе қарор дорад. духонага кадем, хоб, духонага карда мешавад аз ҳисоби балконш мега. хона ба ҳама шароитҳош фурӯхта мешавад. нашод нарх чизе ки нарх мондем, боз камтаракак муомила дорад. адрес поёни Корвон, маҳаллаи Гравзавод, айраи Калон 300 метр поёнтарай. 305 000 сомонӣ. боз рақамҳои соҳибхона меброя маълумоти пураша бигиред. чизе ки мо қабул мекунем, чӣ адрес, чӣ нарх, чӣ хона, чӣ сурат, ҳамаша пешкаши шумо мекунем бачаҳо. мегзарем ба 12-мин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае, ки дорои 4 ҳуҷра, масоҳати 2 сотиқ замин. анаи хона дӯстон дар Гулбутта ҳай. одамое ки хонаҳои назди ҳавлигӣ хоҳиш мекунед, мо аз Душанбе пашти дар ҳар як навор мо мемонем. дар 2 каналам навор кунем, дар ҳар як видеоҳо мегзорем. 3 та 4 та 5 та хонаҳои Душанбера. хоб, дар маҳаллаи Гулбутта, шаҳри Душанбе, срочна 4хонага бо масоҳати 2 сотиқ замин бо ремонти дараҷаи олӣ ки нарх 600 000 сомонай савдо мешавад. одамои серьёзни занг бизанед, акақати чахчах кунед, бигиренш. тамоми шароитҳои хуби замонавӣ, кондитсионер, стиральни машина, хоб, ҳама чиза дора. все удобство
тайёраи ина марама дӯстон занг зад пурсен худтон. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 4 ҳуҷра ки масоҳати 2 сотих замин дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад, савдо карда мешавад. терминал норафта мегӯяд. техпаспорт дора. пеши бозорчаи гравзавод 4-хонага люкс кардагӣ мефурӯшемша 550 000 сомон. аз номи канали мо занг зарем, бо муомила мешавад. ремонтҳои дараҷаи олӣ, об, свети шаҳрӣ ҳастай, айраҳи калон 1200 метр. маълумоти бештар бо ватсап бо. дӯстон навор тамом шид. хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар ватсап рӯй кунед. дар ютубу, тиктоки, инстаграм рекламака фурӯшта мегузорем. телеграм канал дар таги комментария мондагӣ дорем. дар оҷа хонаҳоро тамошо кунед. зинда бошед дӯстон. равмати моро тамошо мекунед.